قاسم بختیار یوسف جانویچ بهترین رپسروی دنیا. بیشتر خیلی همون تربیتگر بیشتر ای همه ای استاده فهمیدی؟ یک از وقتی ترا دمی راه میگیره راست میمونه میگه که این ایجا اینه خیلی اینه دیول سفیده اینه سیوه بیشتر اینه او بسته اوه که ای کی علم میوموزی فهمیدی؟ او بسته ای همه наставника. زندگی неинтересный میشه فهمیدی؟ تو قیمتی زندگی دامه که یکون لحظه را تو برگردونده نمیتونی برای همون قیمت زندگی هر یک نفسی کشیده هر یک سخنی گفتگید هر یک دیدارت هر یک چیزت همه یک غنیمته به همیش قیمت زندگی اگر تو لحظه را برگردونده میتونستی تو که به قدری وقت میرسیدی анам раиси ки худу тарсай ӯ хча ягон кас боло намегира фаҳмидӣ масъалаи муомила ва гапзанӣ ва одамизод худаш дар дил шай ҳамаи чиз хеле касе да маъқуле на тоқат кина ва касе да маъқул нест хеле чизи шахсӣ дар бисёри ҳолат бовар кардане вақте ту боварӣ дорӣ дар як кас ҳамун чентра метавонанд ҳам фреб кунанд ҳам хиёнат кунанд вақте ки ту боварӣ зиёд дорӣ барои ҳамун боварӣ ҳам дошта бошӣ бебоварӣ намешавад бо зиндагӣ кардан не ки айбоварӣ истифода мебаранд аксари мошенникҳо яке ай ҳиссиёте ки нами дар ман ҳозир 30 солаям яке дил 18 дилуми дил яъне ай ҳиссиёт ай дунёро чӣ хел мебинӣ фаҳмидӣ ту хандаи хеш таворот ёру бародарот тура хурсанд кунанд агар оли значит ту пир нашиде агар ки одамизод аксари вақт дар мобайни зиндагида фаромӯш мекунанд хурсандиро чанд то чанде калон мешаванд то чанде чиз дигар ба ҳар чиз хурсандам намешаванд анам дар дили инсон то дами хурсандӣ ҳаст оли ҷавонай аксари одамо ҳам хеланд ки фикри ақидаи мардум қатъи зиндагӣ мекунанд барое ки мо бисёртар айбу шарму инами гапҳо қатъи калон мешидем ай кӯдакӣ ки эй бача и кора нака айбай ине кора нака айбай шармай иай уай ҷои кӯдакӣ мо дар сармон ҳамин чиз ҷо омадагиай фаҳмидӣ барои ҳамон мо ай кӯдакӣ меем калон мешем агар не
ҳозир мада бугӯй агар ман мақсади гап ман аксари вақт мегӯям гӯш мекунам одаморо ки гӯш мекунам мада чӣ мегӯянд не ки нигоҳ мекунам ки кие мада гуфтаист фаҳмидастӣ ҳозир ман ҳам хел шидагиам не ки пеш агар чизҳоро фикр мекардем гуфтем ки иҷа инаи одамо ҳозир ин хеле мегӯянд инаиё инаи хел мегӯянд айбаю ия уай хулоси гап бояд одамизод худаш бидона ки хуб айб баъд фарқ куна варақи сафеда сиёҳ ҳау чизе баъд айборад фикр кунӣ ку мардум гуфтан мегира любой ҳолатда зурам кунӣ мегӯянд зури бад кард фаҳмидӣ якумаш и динай дуюмаш и меҳрай сеюмаш телефони мобилӣ ҷура не ки агар ту мара бугӯй ки фарқияти мобайни кӯдаку одами калона ман туда мегӯм ки кӯдак вақте ёша дилаш оли ёша чӣ хетра музиқӣ инаи хафаш мекунӣ мехезад 2 минут пас меояд бо қатита бо ба чеҳраи ханда агар калоно ҳама хел мешиданд ки хафагӣ намешид дар мобайншон медонистанд ки ҳами бародари май иш акамай иш мисол яки дига ту медонӣ чанқа ягон кас хафа намешид дар ҳаёт олам гулистон мешид бахилиам намешид дар дили одамо фаҳмидастӣ одамизод то чанде калон мешидай ҳамиқадр дар дилаш ғизна ҷамъ мекунаву и хел да иҷа и хелам гуфтанд да оҷа и хел карданд биё ҳамун маъракаи ҳамон нарем мисол фаҳмидӣ бояд ман фикр мекунам ки ҳамаи калоноам фикр кунанд ки давраи кӯдакишона ба ёд биёранд вақте дар як домда як видеоплеер буд ҳамаи гузар онҷо ҷамъ мешид бега як кинои навай тамошош мекунем ҳозир дар як хона ду акаву додар намехинҷа ҳар бега хонаш дар ҷангу ҷанҷол разборе ки мақсад нонора ма овардам та нахӯшона бояд одами калон ҳама вақт ҳама кӯдакиро ба ёд биёраву сиёҳии дила тоза кунад